салом. Хабарҳои муҳими радиои озодиро аз рӯзи душанбе 19 январ ман Хиромон Бақозода тақдим мекунам. имрӯз дар Душанбе дар синни 52 солагӣ Сӯҳроб Шарипов, вакили парлумон ва раиси пешини маркази таҳқиқоти стратегӣ даргузашт. ҳанӯз сабаби расмии марг эълон нашудааст. давоми 4 соли охир Сӯҳроб Шарипов дар парлумон аз ҳизби ҳокими халқии демократӣ намояндагӣ мекард, вале фаъолияти барҷастаи ӯро бисёриҳо дар мақоми раиси пажӯҳишгоҳи таҳқиқоти стратегӣ назди раёсатҷумҳурӣ ёд доранд. 6 сол дар садри ин ниҳод қарор дошта, дар матбуот зиёд баромад ва аз мавқеи ҳукумати Тоҷикистон дар масъалаҳои бисёр ҳассосу мавриди нигаронӣ ҳимоят мекард. дар Тоҷикистон Сӯҳроб Шариповро ба унвони яке аз беҳтарин таҳлилгарони умури сиёсӣ, муаллифи чанд таҳқиқоти сиёсатшиносӣ роҷеъ ба рушди равандҳои сиёсӣ дар Тоҷикистон ва Осиёи марказӣ мешиносанд. маросими видо фардо дар хонаи падараш дар шаҳри Душанбе баргузор мешавад. кормандони радиои озодӣ дар Тоҷикистон ва шаҳри Прага ба хешу наздикони Сӯҳроб Шарипов дар робита бо марги нобаҳангоми ӯ ҳамдардии амиқи худро баён мекунанд. хабарҳои озодиро бо таҳаввулоти як фоҷиае дар вилояти Суғд пай мегирем. мақомоти тафтишотӣ ҳодисаи то марг латукӯб шудани як писарбачаи ятимро таҳқиқ мекунанд. дар ҳодисаи шаби 15 ба 16 январ ду шогирди ятимхонаи маҳаллӣ барои дуздии хӯрок ва пул дар як фурӯшгоҳи хӯроквории бозори назари неки ноҳияи Бобоҷон Ғафуров мавриди латукӯби бераҳмонаи раис ва посбонони бозор қарор гирифтанд. дар натиҷа ятими Кӯ Зиёдбек-Ҷураеви 17 сола ба ҳалокат расида, Эраҷ Исоеви 16 сола бо ҷароҳатҳои сангин дар ноҳияи сар дар бемористон бистарӣ шудааст. Зиёдбек, ки то омадани полис ҷон додааст, дар зодгоҳаш ноҳияи Зафаробод ба хок супурда шуд. шоҳидон мегӯянд, ба ҳангоми ба даст афтодани наврасон онҳо фиғон мекарданд, ки гурусна ҳастанд. ин кори хатогиин. ҳазор чахел дуз бошадам, одама ҳаққаш не куштам барои ин орган ҳай. полис 3 нафар, раиси бозор ва 2 посбонро аз рӯи парвандаи қасдан расонидани зарари ҷисмонӣ боздошт кардааст. нусратулло давлатов, раиси кумитаи андози Тоҷикистон, мегӯяд 75% саҳмияи ширкати мухобиротии Вавилон дар ихтиёри ширкати офшории Хайртрон аст, ки дар ҷазираҳои Вирҷинияи Бритониё сабти ном шудааст. ҳамаш резиденти ҷумҳури Тоҷикистонанд. ҳамун ширкатҳое ки шумо мегӯед, ҳама резиденти. аз он ҷумла ҳамин ширкати Вавилон муомадам, яке аз учредиторшон меора мебашад русо аст. 75% банаван баъзе сура ки ман маҷбур мешам мегам 75% саҳмаш ин дар яке аз ширкатҳои офшорӣ аст, аз ҳамин одамо аст. бо ҳамин худи ҳамо дар ширкати офшорӣ. нусратулло давлатов имрӯз дар як нишасти матбуотӣ гуфт, кумитаи андоз ҳадафи муфлис кардани ҳеҷ як ширкат аз ҷумла ширкати Вавилонро надорад ва дар ин баҳс ғаразе дар миён нест. баҳси миёни кумитаи андоз ва ширкати мухобиротӣ, ки чанд моҳ давом дорад, бар сари ҳаҷми маблағи андозе бархост, ки ҳудудан $68 миллион ҳисоб шуда, додгоҳ онро ба фоидаи кумитаи андоз ҳал кардааст. имрӯз дар як мулоқоти мақомоти фурудгоҳи байналмилалии Душанбе ва хабарнигорон кори терминали нави ин фурудгоҳ намоиш дода шуд. Рустам Холиқов, раҳбари фурудгоҳи байналмилалии Душанбе, ҳамчунин ба масъалаи дурнамои боз шудани хатсайри Душанбе-Тошканд муроҷиат кард. Вай гуфт, ширкати ҳавоии Ӯзбекистон дар ҷадвали парвозҳояш хатсайри нави Душанбе-Тошкандро аз тарихи 29 март ҷой додааст, вале ҳанӯз ҳеҷ амре ё дастуре дар мавриди шурӯи парвозҳо дар ин самт ба дасти онҳо нарасидааст. барои ташкили парвозҳо дар масири Душанбе-Тошканд 3 ҳафта кифоят мекунад, вале то ҳол фурудгоҳи Душанбе ва ё ширкати Тоҷик Эр чунин дархост нагирифтааст. ҳафтаи гузашта мақомоти вазорати умури хориҷияи Тоҷикистон ва сафорати Ӯзбекистон дар Душанбе эҳтимоли бекор шудани низоми раводиди байни ин кишварҳо ва барқарор кардани парвозҳои Душанбе-Тошкандро баррасӣ карданд. ҳанӯз дар ин масъала тасмими ниҳоӣ гирифта нашудааст. ва хабару видеои бештар дар сайти интернетии радиои озодӣ, шабакаҳои иҷтимоӣ Facebook, Twitter, YouTube ва ҳам замимаи радиои озодӣ барои телефонҳои ҳамроҳ